Хуб, акнун мо аз мусобиқаҳои системаи ҷом мегузарем ба мусобиқаҳои муқтадири аврупоӣ, ки пеш аз ҳама албатта таваҷҷӯҳ хоҳем кард мо ба Ла Лигаи Испания. Ва аз Ла Лига мо як бозиро гирифтем, чун он ҷо Реал ва Барселона бозии худро нагузаронданд бо сабаби он ки дар Арабистони Саудӣ буданд ва бозии Суперҷомро баргузор карданд. Мо рақобати дастаҳои Атлетико ва Осасунаро инҷо андаке таҳлил хоҳем кард. 14 бозии паёпай Атлетико Мадрид дар ҳамаи мусобиқаҳо пирӯз шуда истодааст. Ин рекорд аст. Ва ин албатта рекорд аст, рекорди қаблие ки ба ин даста рабт дорад. Ин албатта ба соли 2012 рост меояд. 13 бозӣ паёпай дастаи мазкур ғалаба ба даст овард ва соли 2012 чӣ гап шуд, ҳамаи мо шумо медонем. Акнун бозам дар ҳамин мавсим мушоҳида мекунем, ки дастаи мазкур дар як ҳолати хуб қарор дорад. Бозӣ бар муқобили Осасунаро агар тамошо ҳам касе накарда бошад, ҳатто аз ҳамон оморҳо пай мебарад, ки чӣ гуна Атлетико Мадрид як сару гардан боло буд. Хулас, Атлетико Мадрид дар мавсими кунунӣ бо ҳамин натиҷаҳое, ки айни замон нишон дода истодааст, барои баъзиҳо ҳатто оҳиста оҳиста ба моддаи асосӣ барои қаҳрамонӣ табдил ҳам ёфта истодааст. Шумо чӣ назар доред? Вақте ки ман ба Атлетико Мадрид, ба натиҷаҳо ва ба кори Симеоне таваҷҷӯҳ мекунам, воқеан ба ин мақоле, ки мегӯянд, ҳар касеро бари коре сохтанд, ман ба ин мақол бовариам бештар мешавад. Ҳамин Симеонеро барои Атлетико Мадрид сохтанд ё ин ки Атлетикоро барои Симеоне сохтанд. Бениҳоят ба якдигар онҳо мувофиқанд, ҳам сармураббӣ бо даста ва нобаста аз ин ки киҳо дар даста ҳастанд, киҳо аз даста мераванд, киҳо меоянд, бозингаронро ман дар назар дорам. Ҳамеша як дастае, ки нисбат ба дигарон, махсусан Реал Мадрид ва Барселона, маблағи камтар сарф мекунад, аммо ҳамеша дар канори ин дастаҳо кӯшиш мекунад, ки бошад ва яке аз дастаҳои муддаӣ, чӣ дар Лигаи чемпионҳо мо чандин сол мебинем буд ин даста, чӣ дар Ла Лига, чӣ дар ҷом. Ва ҳамин чиз, фикр мекунам, сабаби асосии муваффақиятҳои дастаи Атлетико Мадрид ҳам ҳаст. Ва як сухани дигаре, ки худи Симеоне чанде пештар гуфта буд, аз ин ки масалан бо ҳисоби 4-3 даста ғалаба мекунад, чаҳор гол мезанад ва се гол сар медиҳад, бо ҳисоби 1-0 пирӯз шудан ин хубтар аст. Ин маънои онро дорад, ки ҳам хати ҳуҷум кори худро дуруст кард, ҳам хати дифоъ бенуқс бозӣ карда истодааст. Ҳам нерӯи захира мешавад. Бале, ҳамин чиз, фикр мекунам, то ҳол ягона шакли кор ё ин ки умуман тартиби коре аст, ки наздики 15 сол дар футболи Аврупо кӯҳна намешавад ва кор медиҳад. Ягона чизе, ки аз як сармураббӣ ин қадар солҳои тӯлонӣ кор мекунанд, ман ҳаминро дар назар дорам. Бар замми суханои Номиддин ман илова карданиам, ки бубинед, мушкилотое, ки Барселона ва Реал доранд, аз ин чиз Атлетико Мадрид хуб истифода мекунад. Он мавсиме, ки Атлетико Мадрид чемпион шуда буд дар Испания, ин дастҳо мушкили ҷиддӣ доштанд ҳарду. Бубинед, айни ҳолам Реал Мадрид агар дар хати ҳамла он қадар сермасъул набошад, худи Барселона бошад, дарвозабон асосӣ аллакай аз қатор берун аст ва хати дифои Барселона таърифӣ нест. Дар қиёс ба худи мавсими қаблиам агар гирем, шумораи голҳои сар дода шуда. Аз ин рӯ Атлетико Мадрид, бубинед, айни ҳол ҳайати барқарор дорад, ҳамлаварони ба қавли топ дорад. Алваресе, ки дар Сити вақти камтар дошта буд, бубинед, инҷо чӣ қадар самаровар аст. Худи Александр Сёрлот ҳам 2 дақиқа ба майдон мебарояд, дар 2 дақиқа ду гол мезанад. Симеоне ҳам ба қавли хамелеон, бубинед, зидди Барселона автобус мемонад, автобус кор медиҳад, зидди ин дастҳои эконом режим кор мегирад ва зидди дастҳои заиф мехоҳад чанд қадар голе мефорад, мезанад. Ва ин барқарор будани дастаи ӯ ва мушкил доштани ӯ ду ҳариф асосӣ метавонад маҳз дар ҳамин мавсим мо истисно намекунем, ки то ба қаҳрамонӣ бирасад. Бале, инро истисно кардан лозим нест, чун воқеан ҳам он оморое, ки айни замон нишон медиҳад даста Атлетико Мадрид, ба ин андеша меорад, ки бо назардошти он мушкилие, ки Реал Мадрид доранд ва Барселона доранд, Атлетико Мадрид метавонад бозам қаҳрамониро дар Ла Лига Испания аз худ бинамояд. Соли 2012 ҳайати пурқувваттар дошт, фикр мекунам. Он ҷо Радамел Фалкао бениҳоят хуб бозӣ карда буд ҳамон сол ва Диего Коста яке аз онҳое буд, ки воқеан барои Атлетико Мадрид худи мисли Диего Симеоне буду. Бале, хуб, аслан дар он мавсимое, ки қаҳрамон шуд Атлетико Мадрид, барои мисол, он ҷо Коста буд. Баъдан қаҳрамони охире, ки дастаи мазкур ба даст овард, он ҷо албатта Суарес яке аз нақшҳои асосӣ дошт. Ва айни замон бошад, Фернандо Торрес ҳам ҳамин гуна дар сатҳи хуб бозӣ карда буд. Ва айни замон бошад, ин ҷо албатта пеш аз ҳама бояд Гризманро бигӯем, баъдан Хулиан Алварес, Сёрлот ҳам оҳиста оҳиста ба худ омада истодааст, нафаре, ки албатта маҳз барои Родриго Де Пол ҳам бисёр. Родриго Де Пол айни замон дар хати ними ҳимоя хеле хуб бозӣ карда истодааст. Ва як чизи дигар, ки дар ҳайати захиравии худ ҳам Атлетико Мадрид бозигарони бисёр ҳам хубе дорад. Айни замон, барои мисол, айни замон дар захира қарор дорад Самуэл Лино, бозигари хеле хуби канори чап. Онҷо Коке дар ҳайати захиравӣ қарор дорад, ҳамеша метавонад ба майдон ояд ва бозиро ранги дигар бахшад. Лиоренте айни замон бозигари захиравӣ аст. Хулас, агар мо назар бинозем, як ҳайати дигар боз дар захираи худ дорад Диего Симеоне ва ин васегӣ, гӯем ки ана ҳамон хатти ҳуҷум, дифоъ ва ҳамларо дар нимкати эҳтиётӣ барои дастаи мазкур нишон медиҳад. Хулас, барои Барселона ва Реал Мадрид имсол Атлетико Мадрид рақиби бисёр амарзана барои қаҳрамонӣ хоҳад. Аммо як чиз дигар, акнун чӣ мешавад гапе ки болотар дар бораи Реал гуфтед ва Реалро пеш аз муҳлат ба қаҳрамонӣ расонидед? Не, пеш аз муҳлат мо ӯро қаҳрамон ҳам дар Лигаи Чемпионҳо, ҳам дар Ла Лига қаҳрамон шуд. Ба гапи шумо ҳатто Анчелотти ҳам пеш аз муҳлат қаҳрамон карда наметавонад. Як дастаро мисол биёред. Вақте ки Номиддин тахмин мегӯем, ба ин чиз диққат дод накор. Бубинед, дар мавсимҳои пешин чӣ гуна буд. Дар Барселона дар як бозӣ пирӯз мешавад, лекин дар як мавсими том баъдан Реал ҳама чизро ранги чангкашак ҷамъ карда мегирад. Баъдан хурсандии Барселона баъд як бозӣ тамом мешавад. Ин хеле қиёси бад аст, вақте ки як дастаро бо чангкашак муқоиса мекунӣ. Бениҳоят. Не, ва мақсад ки ҳама ҷоизаро кашида мегирад. Магнит гуфт, шояд оҳанрабо, шояд. Ин ако фикри ман аст, ман инро ба ҳеҷ ваҷҳ тағйир намедиҳам. Новобаста аз он претензиҳое ки худат мекунӣ, лекин аслан Атлетико Мадрид, гуфта истодаем, дар баробари инҳо метавонад як ҳарифи арзанда ва ҳатто муддаӣ ҳам бошад. Бале. Хуб, биёед акнун аз чемпионати Испания мо мегузарем ба як мусобиқаи дигар. Ин албатта Бундеслигаи Олмон аст, дӯстон арҷманд, ки дар он ҷо бозиҳои ҷолиб сипарӣ гардиданд ва аз ҳама бозии ҷолиб ин албатта рақобати дастаҳои Боруссия Дортмунд ва Байер Леверкузен дар Сигнали Дуна Парк буд, ки айни замон мо онро каме таҳлил мекунем. Хуб, дар дақиқаи дар сонияи 26-ум аллакай Боруссия Дортмунд ба дарвозаи худ гол сар дод. Баъдан бозӣ хеле сергол, бисёрам пур эҳсосот, бисёрам пуршиддат ҷараён дошт. Э, ака, рост мегӣ, биё. Вай, нагуфтам ку иҷа ҷадвал вай. Бор салом, ата бугу ҷадвала пешниҳод. Ё баъд аз ин. Ё як бори дигар, ай. Хуб, хулас, Атлетико Мадрид метавонад воқеан ҳам як рақиби арзанда ҳам барои Барселона, ҳам барои Реал Мадрид барои қаҳрамонӣ бошад ва пойгаи қаҳрамонӣ дар Ла Лига имсол метавонад бозам ранги дигар гирад. Хуб, акнун мутаваҷҷеҳ мешавем мо ба натиҷаи ҳамаи бозиҳо дар Ла Лига дар даври 19-ум. Райо Валекано ва Селта 2-1, Алавес Жерона 0-1, Валедалид 1-0 Бетис, Эспаньол 1-1 бо Леганес, Севилия Валенсия 1-1, Лас Палмас 1-2 Хетафе, Атлетикоро гуфтем ва Реал Соседад бар Вильяреал тавонист бо ҳисоби 1-0 пирӯзиро ба даст орад. Инҳо ҳам рақибони хеле наздик ба ҳам қарор доштанд. Хуб, Атлетико бо 44 хол дар зинаи аввал аст, Реал Мадрид 43 хол дорад дар зинаи дуввум, Барселона 38 хол дар зинаи сеюм, Атлетик Билбао дар зинаи чаҳорум аст. Дар қисмати поёни ҷадвал Эспаньол, Валедалид ва Валенсия қарор доранд.